салом ба ҳамаи шумо дӯстони азиз. Ман ба саҳми тамоми бонувон як чизро мехоҳам бирасонам ки беҳтарин шанс аст барои бонувон. То соли нав он нафароне ки мехоҳанд дар хона нишаста аз 80 сомон то 10,000 сомон моҳаш як маротиба маблағ ба даст биёранд. Ба он донишу духтароне ки мехоҳанд ба даст ана ҳамин ба кор машғул шаванду маблағ ба даст биёранд. Ва он нафароне мехоҳанд ки бо нархи арзон аз ширкати Faberlic маҳсулот харидорӣ кунанд. Пас то соли нав шумо имкон доред. рақамҳо шумо дар зери экранҳоятон мегузорам. занг бизанед, нависед. Апаи Замирабону барои шумо кӯмак мекунад. боз чӣ гуфтанӣ ҳастам? он нафароне ки мехоҳанд маблағ ба даст оварда ҳам маҳсулот, ҳам туҳфа, ҳам пул ба даст биёранд, пас ба апаи Замирабону муроҷиат намоед, барои шумо кӯмак мекунад. боқӣ сиҳату саломат бошед. جمالت خیال و ماندای شیرین نگاهت بسای جهانده بگیر دستم مستم مست جمالت شدم خسته مستم دل به نگاهت تو کبوتری آکی. салом арз мекунам ба ҳамаи шумо мухлисони азиз. ба саҳми он нафароне ки мехоҳанд ки аз граница гузаранд мерасонам ки акаи Ҷурабек ба шумо кӯмак мекунад. ва чӣ гуфтанӣ ҳастам? он нафароне ки документ надоранд ва ё ки аз документҳои аз ҳуҷҷатҳои худ метарсанд барои проблема доштанашон, акаи Ҷурабек ҳамаи инро бартараф месозад. ва он нафароне ки мегӯянд ки аз граница гузашта наметавонем ё ки ҳуҷҷатҳоам проблема дорад, ки аз гаи моро манъ мекунад, акаи Ҷурабек ҳамаи инро бар дӯши худ мегирад. ва дар ҷое ки дар шаҳри Москва, дар куҷое ки шумо ҳастед, бо мошинҳои замонавӣ ки шумо бе ягон азобкашӣ рафта мегузаред границаро, пас занг бизанед, нависед, аз граница гузаред. барои шумо акаи Ҷурабек кӯмак мекунад. ва ба ҳар гуна овозаҳое ки ҳаст бовар накунед. ҳар он чизе ки ҳаст, мушкиле ки ҳаст, акаи Ҷурабек барои шумо кӯмак мекунад. Oyna, leke leke oyna, oyna leke leke oyna, leke leke